дар кишвар 5 рӯзи корӣ ва 2 рӯзи истироҳат мавҷуд мебошад. ҳукумат иштироки онҳо дар барномаи давлатиро осонтар мекунад ва ҳар гапе ки ҳаст гапҳои мардумиянд. бахшида ба омади моҳи шарифи рамазон хушхабар аз ширкати дорувории шифофармо барои шумо. Фитобочка ва ҳиҷома кардан барои шумо ройгон, яъне бепул. метавонед худро номнавис кунед. инчунин доруҳо бо нархи арзон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва нест кардани простатит. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрис TJ. тамошобинони азиз, дар видео лайк монда то охирша тамошо кунед. ахбороти нав баҳри шумо. ҳафтаи корӣ 4 рӯз шавад ё ин ки не? назари мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон. Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили ҷумҳурии Тоҷикистон имкони дар ҷумҳурӣ ҷорӣ кардани ҳафтаи 4рӯзаи кориро шарҳ дод, ки ахиран дар дигар кишварҳо баррасӣ карда шудааст. қарори нав мешавад ё ин ки не? дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳафтаи 4рӯзаи корӣ гузаштан пешбинӣ нашудааст. низоми мавҷуда, ки дар як ҳафта то 40 соати кориро пешбинӣ мекунанд, барои вазъи қонунӣ хуб аст. мо ба он мутобиқ шудем ва ин қобили қабул аст, гуфтанд аз ин ниҳод. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд, ки ҳафтаи корӣ чӣ хеле ки медонед айни ҳол 5 рӯз мебошад ва ҳамира ба 4 рӯз табдил битиҳанд. ва айни ҳол ин пешниҳод қабул нашид, ба мисли пештара ҳафтаи корӣ чӣ хеле ки буд ҳамон хел боқӣ мондад. тибқи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар 5 рӯзи корӣ ва 2 рӯзи истироҳат мавҷуд мебошад. дар сурати ворид шудани таклиф дар бораи кам кардани рӯзи корӣ, онро комиссияи танзими муносибатҳои меҳнатӣ якҷоя бо иттифоқҳои касаба муҳокима мекунанд. яъне ки пешниҳоди шидагира то айни ҳол муҳокима карда истоданд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми як ахбороти дигар. Федератсияи Русия барномаи кӯчонидани ҳамватанонро осонтар мекунад. иштирок дар барномаи муҳоҷиркунонӣ дар Русия осонтар мешавад, зеро барои пешниҳоди дархостҳои ҳамватанон аз хориҷи кишвар иҷозат дода хоҳад шуд. ҳукумати Русия иштирок дар барномаи давлатии кӯчонидани ҳамватанон, яъне ки переселенияро дар назар дорем, Михаил Мишустин зимни як ҷаласа қайд намуда гуфт: пешбинӣ шудааст, ки имкон фароҳам оварда шавад, то хоҳишмандон аз хориҷ дархостҳои худро фиристода тавонанд. мисол мегирем, агар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон дар Олмон ё ки дар Турсия ё ки дар ягон давлати дигар қарор доштагӣ бошад, аз ана ҳамон ҷое ки зиндагонӣ мекунад, метавонад ҳуҷҷатҳои худша пешниҳод кунад барои переселения кардан. ва ин як иқдоми хуб мебошад аз ҷониби Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ оиди дастрас кардани шаҳрвандии Русия бо тариқи переселения. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад ва бихоҳед ки границаи Қазоқистон сафар кунед, рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст занг бизанед, омада шуморо аз дари хонатон гирифта ба границаи Қазоқистон мебарад. Комрон нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, сози хубӣ иншааллоҳ. ростай меган амнистия шудай, илтимос ответте акам. мутаассифона амнистия шидагӣ нестаи ҳозирашда ва ҳар гапе ки ҳаст гапҳои мардумиянд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, призви тирамоҳидам 1996 мебаранд хизмат, пешакӣ раҳмат. бародарои азиз, мо ба шумо як мисол меорам. солҳои таваллуди 1996 ва 2005 айни ҳол даъват мешаванд, вале дар иҷа моҳоша ба назар мегиранд. 2005 ки 18 сола шидагӣ нест, даъват намешавад ва 1996 ки 27 сола бишава аллакай дар призви баҳорӣ ва дар призви тирамоҳӣ аз даъват ба хизмат озод мешавад. ниёзов нависонда: ассалому алайкум ака, студентский билете ки реклама кардагӣ ҳақиқат дора ва ҳангоми баромадани граница проблема намешавад. ман ягон намуд студентский билет реклама кардагӣ нестам дар каналам. мутаассифона хато кардаи бародари азиз ва ин хели чизам ҳеҷ вақт тавсия надодам. Солиҳов нависонда: ассалому алайкум ака, мара милитсияҳо қабидан бурдан Адел. ай Адел суд, ай суд биромадам баъди 7 рӯз, пас санҷидам тоза биромад. ҳамин хелла депортатсия мекунанд ака, дар ҳамин ҳолат ҷавоб медодем. беҳад хирсан мешидам. дар ҳолате ки шуморо агар депортатсия рам кунанд ё ки видварения рам кунанд, дар муддати 1 ҳафта дар база намебирояд
баъди 40 рӯз дар база мебурояд ки шумо депорт шидагӣ ҳастен ё ин ки не. Абдуллоев нависонда: салом акаҷон, илтимос ҷавоб диҳед. Донишҷӯ хориҷ шудааст ва баъд барқарор кард, лекин як курс ғалти поёнтар барқарор кард. Аблава қапат мебарад, аз донишгоҳ таҳдид мекунанд ки қапан мебаранд, дар ҳолате ки донишҷӯ ба дарсҳо сари вақт ҳозир нашавад ва мисол мутобиқи оинномаи донишгоҳҳо 36 соате ки НБ мекунед, автоматӣ хориҷ мешавед. дар ин ҳолат ба дарсҳо ки ҳозир нашидем, мисол прогултон ки зиёд бошад, метавонанд ки дубора шуморо ба хизмат даъват кунанд. вале агар донишҷӯ сари вақт ба дарсҳо ҳозир шавад, мисол ягон прогул надошта бошад, ба хизмат даъват намешаванд, новобаста аз ӯе ки мисол хориҷ шидагӣ буда барқарор карда. YouTube капитан Паб нависонда: ассалому алайкум ака, дар бораи Германия гап зада будӣ. Ман навистимаш, насиб боша увизов бутия ба дар уҷа ягон кор ҳаст, шинос дорӣ ака, ягон чизи дигар миннатдор мешинам. Пешакӣ раҳмат. Ман дар бораи Германия гап назадам, танҳо барои кор дар Англия гап задагӣ будам ва дар уҷаҳо ман шинос надорам ва марам уҷаҳо роҳӣ намекунам ҳеҷ каса. Ман просто як каса реклама мекардам, тамом. Файзалӣ нависонда: ассалому алайкум, ман омӯзгорам ва дипломи магистратура ҳам дорам. Ман метавонам шаҳрвандии Россияро ҳамчун омӯзгор гирам ва аз рӯи ихтисос кор кунам. дар ҳолате ки шумо ҳуҷҷат пешниҳод мекунед, бо тариқи переселения сафар карданӣ мешавед, дар муддати кӯтоҳ шумо мерен ба Россия ва метавонед ки дастрас кунед шаҳрвандиша. Исмоил нависонда: салом бародар, меган дар Тоҷикистон қарори нав дар бораи хизмат ай 20 то 32 сола мешавад. Ростай ин гапа ма дар ягон ҷо нафаҳмидам ва ягон тағйиротам овиди хизмат шидагӣ нестай ҳозира шуда. Маҳмудов нависонда: брат, меган хизмат доимӣ шида. Ростай чанди нафарҳои дигар дар ҳамин мавзӯъ савол пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Худо розӣ бошад, дар рӯзҳои наздик як видеои пурра мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. интизор бошем. Galaxy нависонда: ассалому алайкум бародар Сорбон, ҳамин рубли русӣ кай баланд мешавад? Ягон маълумот бите. Аллоҳи меҳрубон дар ин моҳи муборак гузаштагиёта раҳмату мағфират кунад. ҳазор раҳмати калом бародари азиз барои сухани хубат, вале оиди қурби асъор баландшавиш ҳеҷ кас аз пеши худаш гуфта наметавонад ки кай баланд мешавад. хитон медонад ки ҳамарӯза қурби асъор ҳар гуна мебошад. 1 сомон кам мешавад ё 2 сомон зиёд мешавад. ҳар рӯз ҳар хеле. ба ҳамин хотир касе ки пешакӣ мега фикр мекунем ин кори хатоае, ин чиза танҳо Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад аниқ ва тасдиқ кунад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то наварҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.